бо мақсади иҷрои амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба баргузории фестивал, намоиш, ид, озмунҳо, анъана ва ҳунарҳои мардумӣ ҷашну солгардҳо дар ҷумҳурии тоҷикистон барои соли 2023 дар кохи дӯстии шаҳри Турсунзода даври шаҳрии фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионӣ иҷодиёти халқ Андалеб 2023 баргузор гардид. дар фестивал озмун санъаткорону ҷавонони боистеъдод расму оин, урфу одат, маросимҳои хурсандии худро бо воситаи рақс, оҳангу суруд ва саҳначаҳои ҳаҷвӣ аз рӯи низомномаи фестивал пешкаши ҳайати ҳакамон ва тамошобинон гардониданд. яке аз шартҳои фестивал озмун ин баргузор намудани намоиши ҳунарҳои мардумӣ бо номи бозори ҳунар ба шумор рафта, ҳунармандони шаҳри Турсунзода масъули дастони худро ба маърази тамошо гузошта буданд. мақсад аз баргузории фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии иҷодиёти халқ Андалеб 2023 намоиш додани дастовардҳои ҳунариву фарҳангии даврони соҳибистиқлолии мамлакат ва ҳунарҳои мардумӣ, ҷалби бештари мардум ба фарҳангу ҳунар, баланд бардоштани нақши ансамблу гурӯҳҳои эҷодӣ дар раванди тарбияи ҷавонон ва наврасон, дарёфти чеҳраҳои нави санъаткор буда, аҳли фарҳанги ҷумҳурӣ тавассути озмун комёбиҳои фарҳангу ҳунари ҳар минтақаи мамлакатро бо тобишҳои рангини он манзури тамошобинон мегардонанд. аз рӯи гуфтаи ҳакамон дар баргузории даври шаҳрии фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии иҷодиёти халқ Андалеб 2023 шаҳри Турсунзода кормандони бахши фарҳанг иштирокчиёнро бештар аз деҳот дарёфт намуда, бо ин васила соҳибистеъдодҳои навро ба фестивал озмун ҷалб намуданд. бо итминон гуфтан мумкин аст ки падидаҳои нави ба фестивал озмун роҳ ёфта дар оянда ҳамчун санъаткорони варзида ба камол расида дар рушди фарҳанги шаҳр саҳмгузорӣ хоҳанд намуд. баъд аз анҷоми фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии иҷодиёти халқ Андалеб 2023 ҳайати ҳакамон ба намоиши ҳунарҳои мардумӣ бо номи бозори ҳунар ва барномаи рангину ҷолиби аҳли ҳунари шаҳри Турсунзода баҳои баланд доданд.